زاد روزی تو مبارک орзу кунам гап нест орзу мекунам майла ма тайёр чӣ хеле мегам айбан хела вақто гузаштагиай не ки ма хирсандам ва миннатдорам ҳар як шумо ва раҳмат барои ӯ ки шумо ҳастед بکشم را ҷаноби амир бахши шумо чӣ дар кор буд во ачи шумо фикр кардед ки ман дайзорам тарк кардам ин бозичаи шумо мада таъсир намекунад ва агар майра дар ягон ҷой шумо бизанам ҷаноби авик шумо дайзёртон тарк кардем вақте ки беҳуш будем ман беҳуш набудам а ты худат кӣ ва дар ҷой омад сарш мекунем агар не абид шумо борои мо хеле муҳиме ва ман дар шумо шанс метавонем ки қаҳрамони асосӣ шавем дар байни қаҳрамонҳо танаи бугуни шуморо ман ҳис кардистам ва кинои озвучка мекардагии шуморо ман ҷарасшон ҳам мебурдам ман дар командаи шумоюм ва ман барои шумо ай ҳама ҷанговари зур мешавам Aylaş. аналхе ёрдамш кунед вау чӣ шоҳбу бадан албатта бигирем дарж метавонем бесте ту чира нёкаесе якумро қабача хуша дидӣ хай дастама дабте не раҳмат надал чихо мекунам